Зафар Пиров ҳамсари Раҷаби Хуршед ки моҳи июн баъд аз баҳси 40 рӯзаи бакорат ва истеъмоли сирко дар бемористон ҷон дод, бо қарори додгоҳи Ноҳияи Восе ба ҳабси пешакӣ гирифта шудааст. Далер Холиқ Муродзода, раиси додгоҳи Ноҳияи Восе, рӯзи 31 июл ба Радиозодӣ гуфт, ки Пиров охири ҳафтаи гузашта дар доираи парвандаи марги ҳамсараш боздошт гардид. алайҳи Зафар Пиров бо иттиҳоми ба худкушӣ расондан парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Пайвандони Зафар Пиров нахостанд, ки дар ин бора суҳбат кунанд. Гӯшии телефони ҳамроҳи ӯро низ бародараш бардошт ва гуфт чизе намедонад. Дӯзитони Ноҳияи Восе тақрибан 2 ҳафта пеш дар як нишасти хабарӣ гуфт парвандаи ҷиноӣ ба худкушӣ расондани Раҷаби Хуршедро анҷом дода барои баррасӣ ба додгоҳ фиристод. Хонаводаи Раҷабӣ шавҳари ӯро омили асосии марги духтарашон медонанд ва дар гузашта борҳо хостори боздоштӣ ӯ шуда буданд. Зафар Пиров дар ҷараёни тафтиши парвандаи марги ҳамсараш бо шарти берун нарафтан аз маҳалли иқомат дар озодӣ буд. Пайвандони Раҷаби Хуршед дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфтанд, баҳси парвандаи марги духтарашон рӯзи 31 июл дар додгоҳи Ноҳияи Восе шурӯъ шуд, аммо онҳо гуфтанд ба мурофиат танҳо модари хонавода Фазила Мирзоева роҳ ёфтааст. номи Зафар Пиров сокини 24-солаи Ноҳияи Восе баъд аз марги Раҷаби Хуршед расонаӣ гардид. Мақомоти тафтишотӣ гуфтанд, Раҷаби Хуршед гӯё баъд аз 40 рӯзи баҳс дар бораи покдомании ӯ сирко хӯрда рӯзи 22 июн дар бемористони Ноҳияи Восе ҷон дод. дар як навори видеое ки бародари Раҷабӣ дар шабакаи YouTube нашр кард, худи ӯ бо он ки ба сахтӣ гап мезад, гуфт дигар тоби бардоштани ин таънаҳоро надошт ва тасмим гирифт бо хӯрдани сирко худкушӣ кунад. Зафар Пиров рӯзи 6 июл дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфта буд, дар ин қазия худро гунаҳгор намедонад ва ба тафтиши мунсифона умед бастааст. ман ҳақиқат он чи ҳастай, ман ба хотири Аллоҳ Худованд чизе ки ба тақдири мебина мисол тақдир даҳастай ба он таън метам таваккалам ба Худо. Ман гунаҳгор бошам, ман дар назди қонун ҷавоб мегӯм, дар назди Худованд пага қиёмада ҳисобот метам. вақте ма гуфтам либосата пӯш, хонатон мерем, пеш бош гуфтам, манро бурданӣ набудам. ай дароза буромам дуромам ки хурдаист. хонаводаи Раҷаби Хуршед ба ин иддаои Зафар Пиров бовар надоранд ва аз раиси ҷумҳур ва мақомоти дигари Тоҷикистон талаб доранд, ки қазияро ҷиддан муҳокима ва омили марги духтарашонро муҷозот кунанд.